осон сода карда бифаҳмонам ки шумо бифаҳмед бародаро ки мисол растамошка чӣ қадар аст дар соли 2020. яъне ки якм саволи ту оиди растамошкаи мошинаи ухам. Як чиз аст бародаро ки ростӣ дар ҳамин мошин бозор мерем, бисёри мошин фурӯшо мошинои арзон доранд, мегӯем биё акахай сиёмкаш мекунем, дар ютуб реклама мекунем беплай, мегӯянд не дар кор нестай, ҳатто ҳастай одамои шаст ки хай душмонам мекунанд я он гапи чиян мегӯянд конкурс пули бисёр меёбӣ, чӣ ба мақсад реклама намекунӣ ҳамин конкурса ё ки худат конкурс ташкил намекунӣ? яъне ки вариантҳои шидагӣ буд ки мара дар мошин бозор гуфтанд ки биё кадом намуди мошини дар кортай, чанд мошине ки мо спонсорид мекунем биё конкурс кунем, хонат мефора хонат чи ҳамаи призо, яъне ки ҳисоби ҳамо одамова, яъне конкурса дар канали ма бигзаронем, яъне ки подписчикои канали ма активниам, фаъолам ва ман ҳамин кора бародаро яъне ки ба гардан нагирифтам. Ман гуфтам мада дар кор неста, ҳамин $100 ки ютуб меёбам ҳамин пули ҳалоли хидмат басай. Ассалому алайкум бародаро, салом ба кулли мардуми муҳоҷир ва подписчикои канали Автолайф. Пеш аз ҳама хуш омадем ба канали мо бародаро. Хеле ки ман ба ҳамаи шумо ваъда додам ва гуфтам ки оиди нархи навои растамошка, мошинҳои кредит дар Тоҷикистон ва нархи танировка барои ҳамаи шумо маълумот метем. ва имрӯз бародаро он саволҳое ки шумо дар комментария нависондагиин, чи дар соҳибшестваи канал нависондагӣ буден, имрӯз мо ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. наора шумо бародаро тамошо мекунем, дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем ва фикрҳоятонро ҳатман дар комментария нависонен ва ҳар як чизе ки шумо дар комментария менависонен ин барои мо муҳим аст. ва ҳоло бошад ин бародармон он саволҳое ки шумо нависондагӣ ҳастен ва ҳамун саволҳоро омода кардагӣ аст ва барои ман пешниҳод мекунам ман ба қадри имкон чӣ қадаре ки медонам бародаро маълумот дастрас кардагиам ба қадри имкон барои шумора ҷавоб мегардонам. марҳамат шумо саволотонро пешкаш карден, ман барои подписчикои канал бо пурратар мефаҳмонам. салому алайкум як бори дигар ба подписчикои канали Автолайф. хеле ки мо шумо медонем бародаро дар соҳибшества, дар комментария ва дар ватсап саволҳои худашонро ирсол мекунанд ва имрӯз мо хостем ки ҳамин саволҳоро ҷамъ карда як барномачаи ҳамин майда кунем ва дар ин барнома сурӯ бошад ба саволҳои шумо ҷавоб бига. ва аз ҳама саволҳое ки бародаро бисёр додагиянд, мо шумо медонем ки оиди растамошкаи мошино аст ки ҳар рӯз қариб ки 5-6 нафар менависонанд ки мақсад оиди растамошкаи мошино камтар дига маълумот битен шитоби мо бифаҳмем ва имрӯз мехостем ки сурӯ ба ҳамин саволи шумо ҷавоб бига ва камтарак маълумот осон сода карда бифаҳмонам ки шумо бифаҳмед бародаро ки мисол растамошка чӣ қадар аст дар соли 2020. яъне ки якм саволи ту оиди растамошкаи мошинаи ухам. хоб ман як видео карда будам бародаро оиди растамошкаи мошинҳо, мумкин бисёри бародаро бидонанд ва тамошоам кардагӣ бошанд ва бинем бародаро ки растамошка дар Тоҷикистон чӣ хел мешаванд ва ман мухтасар мефаҳмонам. растамошка якмаш мошинои аз соли 2006 боло тибқи қонуни муайян шуда ба Тоҷикистон ворид карда мешаванд. яъне ки мошин бояд соли 2006 боло ба Тоҷикистон биёранд ва растамошка кунанд ва дар нархнома муайян шудагӣ аст ки мошиное ки соли 2006 то соли 2010 ра, яъне ки ин мошино растамошка мешаванд аз рӯи объём ё ин ки аз рӯи нархи мошин ва бисёртари ҳамино аз рӯи объёми мошин, объёми мотори мошин растамошка мешаванд. ва ман чанд мошинфурӯша дар мошинбозор савол додагиам, ҳозир дар байни видео мемонам бародаро бинем ки якта Toyota Verso буд соли 2007 май ва гуфтам ки ака ҳами чанд сум дар растамошка мешава, гуфт ки ман ҳамира хидам 13,500 да қариб 14,000 сомон дар растамошкаш кардгиай ва ҳозир хитом бинем бародаро бо дарши давом метем. 5 ноябр мошин даромадгиай чанд сум дар растамошка шидака? ва мошиное ки 2010 то 2019-2020 ҳастанд, инҳо аз рӯи албатта аз рӯи нархи мошин растамошка мешаванд. ва агар шумо бародаро мошине ки дар соли 2020 истеҳсол шудагӣ аст ва ба Тоҷикистон биёрен, вай растамошкаи вай 50% мешавад, яъне ки растамошкаш арзон мешавад. ҳамин гуна пешниҳодо шудагӣ аст
ва як чизи дигар аст ки Тоҷикистон бо 5 давлати ҳамсоя яъне кор ва фаъолият ва шаҳрнома доранд. агар мошини шумо истеҳсоли ҳамин давлатҳо бошад, вақте ки ба Тоҷикистон меорен, растамошкаи шумо 10% дигар арзон карда мешаванд аз нархе ки муайян шудагӣ аст. ин давлатҳо аст Россия, Узбекистон, Беларусия ва як-ду давлати дигар ҳастай. метавонанд ки инҳо ба инҳо 10% арзон карда шавад. саломат бошед Суробҷон. ва дуюм саволи мо ҳамае ки бародаро бисёр савол додагиянд оиди танировкаи мошинҳо. мақсад танировкаи мошинҳо дар соли 2020 дар Тоҷикистон чӣ қадар аст? оиди ҳами камтарак дига маълумот медодем. хоб оиди танировка бошад, яъне ки танировкаам бигем мошиное ки то соли 2005 фарқ надорад 90 аст, 91 аст, то соли 2005 бародаро 4100 сомонӣ, ам хел примерно 4000 сомон мешавад нархи танировкааш. агар шумо як лабавои қафо, яъне ки оинаи қафои мошин агар танҳо танировка кунед қатъи дари қафо, ин мешавад 2500 сомон ё 2600 сомонӣ мешавад. ва мошиное ки ай 2005 боло, ай 2006 болош нархи танировка ё қиматтар аст ба фирм, ай 5000 сомон сар мешавад нархи танировкашон обши мошино. саломат бошӣ додари азиз. ва саволи навбатии мо оиди мошинҳое ки дар Тоҷикистон бо тариқи кредитӣ фурӯхта мешаванд камтар маълумот медоден, чунки бисёр бародаро мақсад савол менависонанд ки мо дар қайди шаҳри Душанбе нестем, мисол мо дар дигар ҷоем, аз Кӯлоб ҳастем, аз Восе ҳастем, аз Қубодиён ҳастем, мо метавонем ки бигирем. мо ҳам қадар мақсад мефаҳмонем шумо ки мисол бояд дар қайди шаҳри Душанбе бошӣ, вале онҳо бо саволҳои худашонро мақсад роӣ мекунанд. барои ҳамин камтар дига маълумот медодӣ ки мардам пурра мақсад информатсия бигира. ва бинем бародаро ки ман бисёр дар бораи кредит маълумот додагим ва чанд видеои дига ҳам кардагӣ будам. мумкин баъзе бародаро фаҳмидагӣ бошанд ва имрӯз барои шумо бо мухтасар мефаҳмонем. ва бинем барои кредита гирифтан дар Тоҷикистон шумо бояд ҳатман дар қайди шаҳри Душанбе ё ин ки шаҳри Хуҷанд бошен, чунки ин дар ҳамон компанияе ки мошинҳоро бо тариқи кредит додаистанд омадагӣ аст. ин ҳатмӣ аст. ва барои ба кредит гирифтан ҳатман бояд ҷои кори давлатӣ дошта бошен ва аз ҳамунҷа справкаи ҷои кор, яъне 6 моҳи охирша мебарен. ва он нафаре ки кори давлат намекунанд ва савдогар ҳастанд, тибқи патентанд, метавонанд ки онҳо бо тариқи кредит мошин бигиранд ё ин ки ягон тилло аст, ягон чизи дига аст, метавонед ки залог монен ва баъдан метавонед ки шумо бо тариқи кредит мошин бигирем. ва он бародарое ки менависонанд ки мо дар қайди дига шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ҳастем, чӣ хел мо бо тариқи кредит мошин бигирем. ва шумо бародаро ягон шиносатон аст, ягон хештавр ки бошад дар қайди шаҳри Душанбе бошад, мешавад ки бо номи ҳамон нафарам бигирен ва шумо мошина бигирен. ва кредит мешавад бародаро, яъне ки 30% аз нархномае ки муайян шудагӣ аст шумо бояд пешпардохт намоед ва боқимонда маблағе ки мемонад аз нархи мошин ҳар моҳ дар банк споридан мегирен. ва бинен ки агар нархи мошин 100 000 сомон бошад, шумо 30 000 сомониро пешпардохт мекунед ва 70 000 ки мемонад дар муддати 3 сол аст, максимум то 4 сола муайян шудагӣ аст, ҳамура шумо бародаро ҳар моҳ через банк, яъне ки споридан мегирен. ҳамин қадар маълумот додагӣ аст. ва он бародаро ки бисёр, яъне ки ҳамаи подписчикои мо аз шаҳри Москва ҳастанд, дар дигар шаҳрҳои Россия ҳастанд ва онҳо мегӯянд ки мо чӣ хел бигирем. ва ман савола додагӣ будам ва гуфтанд ки намешавад, фақат бояд дар дохили Тоҷикистон бошӣ, яъне ҷои кори давлатӣ дошта бошӣ ва баъдан метавонед ки бо тариқи кредит мошин бигирен. бародарое ки дар Россия ҳастанд ва ё наметавонанд ки бо тариқи кредит мошин бигиранд. саволи чорум мо ҳамае ки бисёри бародаро дар комментария нависондагиянд ки шумо фақат мошинҳои қимат ба навор мегирен ва мо қадар пул надорем, мақсад 200-300 ҳазор сомонӣ намеоем ки мо мисол мошини қимат бахарем ва барои мо мошинҳои арзон ба навор бигирен. бале мо бисёри вақт дар видео ака мошинои қиматтаран мемонем. як чиз аст бародаро ки ростӣ дар ҳамин мошинбозор мерем, бисёри
ماشین فروش و ماشینای ارزان دارن، میگیم بیا که سیومکش میکنیم در یوتیوب رکلام میکنیم به پلای، میگن نه در کار نیست. و حتی هستی آدمایش هست که خیلی دشمن هم میکنن یا اونجا پیچیان، میگن ما خواب میکنیم میگردیم چکنیم برادرو. برای همین کدومش که یعنی که اینترنت داره یوتیوب هم میفهمه و میگن که مرامت بگیرین سیومکا کنین یگان جای این وایش نیست. ممکن از همین سبب هم باشد که بسیاری که صاحبای ماشین یعنی که جای دیگه اوپل نکسی هم خیلی ماشین هست بسیارش نمیمونن. از همین سبب ما بسیارتر ماشینای قیمت‌تر هم میگیریم و خواهشان میکنن برادرو. و هر یک برادری که چی در کامنتر یک ماشین ارزان مینویسه قیمت مینویسونه، ما وقتی روزای شنبه بزرگ میرم همون ماشینا رو میگیرم و قسم به قسم، یعنی که ببینین که برادرو در یک هفته ما 2 روز سیومکا کردیم بعضی از سیومکا میکنم، در یک هفته هر روز نوری نو پیشکشی برادرو میکنم. هر یک چیزی که شما مینویسین در کامنتر من کوشش میکنم که با نور بگیرم. салом, саломат бошӣ. ва саволи панҷими мо ҳама хеле ки бисёри вақт дар ватсап менависонем, роҳӣ мекунем картинкора ки мақсад реклама кунен ва шумо дер ҷавоб метиҳед. баъзе мешавад ки ҳолатҳое ки ҷавоб наметиҳед, сабабаш дар чие? рости рӯзе нест ки дар ватсап, яъне ки дар ватсапи мо зиёда аз 5, 6, 10 одам яъне ки нанависонаё ки мошин роҳӣ мекунанд, ما برادرو با قدر امکان همه اوندا جواب میگردونم. بسیارش دکه جواب میگردونم. ممکن خیلی برادر شیدگی باشه که ندیدیم سابشنی امورا نمیدونم توی سوال کی جو گرفتگی هیچ کامنتر گرفتگی جو گرفتگی سوالا ممکن سبب شامی باشه. ما اکی سبب اساسی شامی برادرو که راستی ما روزای شامی بزرگ در ماشین بزرگیم و میایم با ویدیو مونتاژ میکنیم، میپرتیم با درس میریم، استودنتم خدم. ممکن هم سبب نه که قدر پرابلمای مهم هم نیست و ما همش جواب میگردونم. اگر اون برادرها که ما رنجیدگی هستن خیلی یک بار از بخشش میپرسیم، چون که شما هستین که ما هم کوشش میکنیم برای شما ویدیوی نو و جالب پیشنهاد بگردونیم. саломат бошӣ. саволи навбатии мо ҳама хеле ки як муҷирбача нависондагия ки салом акай суроб, ҳамаи блогерҳо конкурс реклама мекунанд ва дар канали шумо конкурс намешавад. мақсад аз конкурс пули бисёр меёбӣ, чӣ ба мақсад реклама намекунӣ ҳами конкурса ё ки худат конкурс ташкил намекунӣ? оиди ҳами камтар вай мекардӣ ки сабаб чие ки мақсад конкурс намекунӣ дар канал? хоб бинем бародаро ки ма яъне ки вариантҳои шидагӣ буд ки мара дар мошин бозор гуфтанд ки биё кадом намуди мошини дар кортай, чанд мошине ки мо спонсорид мекунем биё конкурс кунем, хонат мефора хонат чи ҳамаи призо яъне ки ҳисоби ҳамо одамова яъне конкурса дар канали ма бигзаронем, яъне ки подписчикои канали ма активни ҳам фаъолан ва ма ҳами кора бародаро яъне ки ба гардан нагирифтам. ма гуфтам мада дар кор нест, ҳами $100 ки ютуб меём ҳами пули ҳалоли хидмат басай дар кор нест ҳами коро. ва ҳатто конкурс яъне ки бисёри бародаро ҳам менависанд ки конкурс реклама кунен ва ма намехоҳам. ва ин буд он саволое ки бисёри бародаро дар комментария менависонданд, яъне ки саволое аз ҳама муҳим барои ҳама даркорӣ буд ва ман ба қадри имкон ҷавоб гардондум. агар видео ба шуморо маъқул шудагӣ боша, шумо аз ҳамин видео ба худатон ягон чиз гирифтагӣ бошед, ма бисёр хурсанд мешавам ва аз ҳамаи дастгириҳои шумо бародаро миннатдор ҳастам. лайкҳои худатонро бигзорен ва навора ба дӯстонатон равон кунен ва рӯзи шанбе якшанбе яъне ки саҳар навори навро аз мошинбозори душанбе пешкаши шумо мегардонем. худованди меҳрабон дар соли 2021 ҳамаи шуморо яъне ки нигаҳбон бошад, бо сари баланд, бо дасти пур ба назди падару модар барбигарден. саломат ва зинда бошен, бо мо бошен, бо канали Автолайф.